лавтаки газид, лавчуба синякай, лавчуба яраҳай, лавтаки газид, лавтаки газид. Ҳамеша як сурат мондум, як акс гузоштам. Дар аму суратам ҳамҷаи лавакам якам тарак яра дошт. Ними ҳами инстаграм мардинаҳош мегӯй ки ё ки баъзе шавҳари ма, ё ки баъзеш дӯстписари ма, ё ки баъзеш ошиқмашиқи ма хеле ҳаст нест ки я намуд смс кардестиян ки лавтаки газид, лавчуба синякай. Агар ба фикри шумо лави мара ягон мардак ҳамхе газида боша, мумкин ягон вампир будагист ки лави мара ҳамхе багаза, ё ягон мардаки чӣ қадар гушна будагист ки лава дар ҳаётиш надидае ки лава ҳамхе багаза. охи як гапи газане ки хоҳиш мекунам ки як гапи ами логични боша. гуфти рӯзҳо ки и смешно и грешно. ман намедонам тарафҳои шумо да агар лава хоида бигазан бу чакнан мумкин як тарафҳои мода хеле нест. ман аввалш ки отчитываться намекунам пеши ҳеч кадам, просто суханашам бегум ки сезони кондитсионер сар шуда, сезони оби хунукхӯрӣ сар шуда, датаи кондитсионер хоб рафта будам, у карат и паралаунда талхо бурмада буд, и карат бо хунуки бад хӯрдам албат и паралаунда талхо бурмада. хоҳиш мекунам ки мисли шавҳар қадима рафтор накунед. наход иқа мард мада буда виса ки лавитра ки газида, лавитра чуба яраҳай, лавитра ки газид, ки газид боя